Чанд калима бидонем, ки кинои англисиро ба ҳазур пурра тамошо карда метавонем ва мефаҳмем. Салом, ном Асадӣ, ман муаллими забони англисӣ. Дар ҳамин канал шуморо англисиро осон ва ройгон дарс метавам. Подписаться кунем, ки англисиро тезтар ёд гирем. Ва бибурем, ман шуморо мегӯм, ки барои тамошо кардани кинои англисӣ шумода чанд калима дар корай, ва боз мегӯм, ки ҳамин калимаҳоро шумо ай куҷо метавонед гирифта, чӣ хел метавонед аз ёд карда. Ва дар охири дарс ман ба шумо мегӯм, ки кадом киноҳоро дар кадом сатҳ шумо бояд тамошо кунед, новобаста аз оне ки шумо нав сар кардем ё ки дар сатҳи C2 медонед забони англисиро. Ҳар як сатҳ барои шумо рӯйхати филмҳоро пешниҳод мекунам. Сар мекунем аз шумораи калимаҳои англисӣ барои тамошо кардани филмҳо. Хоб, муаллимои забони англисӣ ва экспертҳои забони англисӣ мегӯянд, ки барои тамошо кардани дилхоҳ филм дар забони англисӣ шумо бояд 2000, 3000 калимаи фаъол дошта бошед, яъне базаи луғавии фаъол дошта бошед аз 2000 то 3000 калима. Бале, 2000, 3000 бениҳоят зиёда, лекин шумо рӯ афтода нашед, барое ки 2000, 3000 калима барои филмҳое, ки аз сатҳи B2 болоанд, яъне сатҳи pre-intermediate ё ки intermediate болоанд, барои ӯ. Ва барои шахсоне, ки нав сар кардан, ӯ метавонанд ба филм тамошо кардан, лекин барои ӯ шумораи ана ҳамон калимаҳо камтар аст. Баъзеи луғавии фаъол чист? Яъне 2000, 3000 калимаи фаъол гуфтани гап чӣ хел калима ҳастанд? Калимаҳои фаъол ё ки баъзеи луғавии фаъол ҳамон калимаҳое ҳастанд, ки вақте ки шуморо ҳамин калимаро мепурсанд, шумо як зарраи фикр накарда ҷавоби ҳамин калимаро мегӯед. Фарз кардем, шуморо мегӯянд, ки good чӣ мешавад, шумо мегӯед хуб. Шуморо мегӯянд, ки чой чӣ мешавад, шумо мегӯед tea. Яъне ягон зарра, ягон сония шумо фикр намекунед, калимаро 100% аз ёд медонед. Ана ҳамин калимаҳоро мегӯянд калимаҳои фаъол. Ва боз ҳастанд калимаҳои ғайрифаъол. Ин хел калимаҳо ҳастанд, ки вақте ки шуморо мепурсанд, фарз кардем, мегӯянд, ки мутаассифона чӣ мешавад, шумо хел фикр мекунед: мутаассифона, мутаассифона, unfortunately. Ин хел калимаҳо қати шумо кино тамошо карда наметавонед тамоман. Барои чӣ? Ҷада сабаб ҳаст, барои чӣ калимаҳои фаъол дар кор, барои чӣ калимаҳои кам фаъол намешаванд. Барое ки дар кино ҳама скрипт тайёр шидагия ва актёрҳо, ҳамун ҳунарпешаҳо, ҳунармандо ва ё тез гап мезананд, метавонанд баъзе сценаҳода як чанд кас як якбора гап зананд. Ва вақте ки шумо як калимаро фикр кардисен, агар калимаи фаъол набошад, калимаро фикр кардисен, ки чӣ буд тарҷумаш, шумо ай 7 то 12 калимаи дигара, яъне бигем, ай даст метем ва ё мегзаранд, мераванд. Вақте ки шумо мехоҳед кино тамошо кардан, ҳатман бояд калимаҳои фаъол аз 2000 то 3000 бояд дошта бошед, агар уровни B2 боло бошед. Агар B2 поёнтар бошед, шумода то 1000 калимаҳои асосӣ дар кор, 1000 калимае, ки бигӯям, аз ҳама асосӣ ҳастанд, 1000 калимае, ки дар суҳбати ҳаррӯза истифода мешаванд, дар дилхоҳ ҳолат, базовые калимаҳое, ки чӣ хеле ки мегӯем дар забони русӣ. Ана ҳамин калимаро шумо бояд бидонед. Ва рӯйхати ҳамин калимаҳоро мо якҷо метавонем ёфта. Ин саволро мо ҳам дар Ютуб медоданд, ҳам дар Инстаграм медоданд, ҳамин савол аз мо мепурсиданд. Ва мо дар якҷоягӣ бо муаллими ҷавон Шерзод рӯйхати 1001 калимаи зарурии забони англисиро ҷамъ кардем ва як китобча кардем, ба мисли ана ҳамин китоб, 1001 калимаи зарурии забони англисӣ. Китобча китобчаи бениҳоят оддӣ аст, 1001 калимаи асосиро дар бар мегирад. Дар ин китобча шумо на танҳо калима ва тарҷумааш, балки калима ҳастай, ҳам тарзи хондани калимаҳо ҳастай, ҳам тарҷумаи забони русиш ҳастай. Яъне шумо 1001 калимаро ҳам ба забони русия метавонед аз ёд карда, ҳам ба забони англисӣ метавонед аз ёд карда. Ва боз бигем, бо ана ҳамун методҳое, ки аксарияти муаллимон тавсия метиҳанд, ки барои калима тезтару хубтар аз ёд шиданаш бояд як ҷумлаи дигар қатиш аз ёд кунем, мо дар ҳамин китоб барои ҳар як калима боз як ҷумлаи дигар ҷо кардем. Ба зами ҳамин, барое ки шумо худтонро бисанҷед, ҳар як садум калимада мо тест мондагием, ки ана ҳамун 100 калимае, ки шумо аз ёд кардем, ай ҳамунҷа шумо метавонед худтонро тест бигиред ва фаҳмед, ки калимаро аз ёд кардем ё ин ки накардем. Китобчаро шумо ай куҷо метавонед гирифта? Ин китобча дар мағозаи Дастрас ҳаста, дастрас.tj, дар мағозаи Забономӯз. Ман ссылкаша дар поёни ҳамин видео мемонам, ҳатман дуромада метавонед ба худтона заказ кунед. Доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Тоҷикистон, новобаста дар куҷо ҳастен, хоҳ дар Суғден, хоҳ дар Бадахшон, хоҳе ки дар Кӯлоб, дар дилхоҳ шаҳри Тоҷикистон доставка ҳаста. Шумо заказ кардан ва Дастрас худаш шумода китобчаро равон мекунад. Агар ягон касе ки дар Россия боша, ин ҳамин номеро да метавонед занг занед ё ки дар WhatsApp нависен, ё ки бо ман номеро дар описании видео мемонам, шумо метавонед занг занед. Тамоми шаҳрҳои Россиядам доставка ҳастай. Китобча китобчаи нав неста. Китобчаро мо 1001 дона чоп кардем ва аллакай 800 нафар китоба гирифтан, хондан ва чӣ хеле ки дар пишти ҳамин китоб мебинен ё ин ки дар инами экран чӣ хеле ки дидестен, аксарият бачаҳо фидбекҳои мусбӣ додан, яъне бениҳоят аз китобча розӣ ҳастанд. Китобчаро гуфтанд, китоби беҳтарин аст. Рӯйхати филмҳо барои сатҳи A1. Якум, Peppa Pig, и мультфилм аст. Экстра, и як, бигем, мини сериалчае ҳастае, ки забони англисиро шумо ёд метавад. Мультфилми Up, Finding Nemo, иша мультфилме, ва The Jungle Book ҳам кино ҳастай, ҳам мультфилм ҳастай. Барои сатҳи A2, касе ки уровни beginner ҳастай аллакай, The Lion King, мультфилми Симбо аст, Beauty and the Beast, Красавица и чудовище ҳастай. Сатҳи B1, Shrek, ҳамаи частош, Индиана Ҷонс, якчанд филми пешинаш, на филме ки нав омада дошт, не, пешинош, ва True Story. Барои сатҳи B2, одамои аллакай intermediate, The Matrix, кинои Матрица, Forrest Gump, The Hunger Games, Голодные игры. Ду часта ё се часта, метавонед ҳамаша тамошо кунед. Сатҳи S1, одамое ки уже upper intermediate ҳастанд, Pirates of Caribbean Sea, The Social Network ва The Mummy. Барои сатҳи S2 дилхоҳ кинои нава шумо метавонед тамошо кардан, хоҳ Spider-Man боша, хоҳ John Wick боша, Oppenheimer боша, дигар киноро шумо ба ҳазор ҳамаша метавонед тамошо кунед. Як савол дигар пайдо мешавад, ки чӣ хел бо кино, бо филм мо метавонем англисиро беҳтар ва хубтар кунем, чӣ хел дуруст тамошо кунем. Ма дар ана ҳамин видео фаҳмондагием. Ҳатман ҳамин видеоро тамошо кунед ва дар комментария мада нависем, ки сатҳи англисии шумо кадомае ва аями кинои гуфтагии мо шумо кадомша тамошо кардем. Ҳаматонда барори кор, то дарсҳои дигар.